салом тамошобинони ҳамешагии барномаҳои телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз. Тасмим гирифтем ки барномаеро таҳти унвони файзи истиқлол бар роҳ монда бошем. дар барномаи мазкур мо аз дастовард ва музаффариятҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат бо мутахассисони соҳаҳои гуногун суҳбат меорем ва айни ҳол меҳмони барномаи мо ҳастанд Маҳмудзода Давлатшоҳ, омӯзгори донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. шуморо хушомадед мегӯем. нахуст барномаи файзи истиқлол аст ва шумо меҳмони барномаи мо ҳастед. мо тасмим гирифтем ки вобаста ба решаҳои таърихӣ, вобаста ба талошҳои озодихоҳиву истиқлолгароӣ бо шумо суҳбате дошта бошем ва умуман истиқлол барои мардуми соҳибтамаддуни тоҷик чӣ дод, чӣ гуна дару дарвозаҳоеро боз кард ва имрӯз мо ба чӣ дастовардҳое дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат ноил гардидем. таърихан халқҳои дунё барои истиқлолият, барои озодӣ, барои муттаҳидӣ доимо мубориза мебурданд. баъзан мо мешунавем ки мегӯянд ки истиқлолияте ки дар соли 1991 мо ба даст овардем бисёр як сода ба таври бисёр осон ба даст оварда шуд. агар зоҳиран ба масъала таваҷҷӯҳ кунем мебинем дар ҳақиқат дар ҳамин яке аз ҷаласаҳои шӯрои олӣ соли 1991 9 сентябр даъвати 12 эъломияи истиқлолияти мо эълон гардид. зоҳиран бисёр содда ба назар менамояд, аммо мантиқан нигоҳ кунем ин ҳодисаи бузург, ин саҳнаи тақдирсоз маҳсули муборизаҳои ҳазорсолаи фарзандони огоҳу баору ба номусу далери миллати мо буд. дигар аз ин ки истиқлол аз он ҷиҳат беназир аст барои ҳар як қавму миллат, бахусус барои тоҷикон ки маҳз истиқлол аст ки ва файзи истиқлол аст ки миллат ба асли худ рӯ меорад. шумо таваҷҷӯҳ кунед дар ҳамин айёми 30 соли истиқлол ки мо дар арафаи 30 солагии истиқлоли тоҷикистон қарор дорем, маҳз ҳамин айём буд ки мо ба асли худ рӯ овардем бо таҷдиди як қатор масалан ҷашнҳои бузурги таърихию фарҳангии худ, бо эҷоди як қатор шоҳасарҳои таърихии худ ва маҳз истиқлол барои миллати мо, барои олими тоҷик, барои як коршиноси тоҷик имконият дод ки ба таърихи асли худ рӯ орад, ба фарҳанги асли худ рӯ орад. яъне ҳамон сухане ки мавлоно ҷалолиддин балхӣ мегӯяд, ҳар касе ки дур монд аз асли хеш бозҷӯяд рӯзгори васли хеш. мо ҳамин рӯзгори васли хешро дар айёми истиқлол ба даст овардем. мо ба асли худ баргаштем ва асли худ баргаштан ин нишонаи хиратмандии миллат аст. дигар ин ки ба асли худро овардан ин такмил тақвият додан ва сохтани ояндаи миллати худ аст. миллате ки худшинос мешавад, миллате ки худогоҳ мешавад, миллате ки ба аслу ба рӯзгори асли хеш рӯ меорад, гуфтам мумкин ки ин ояндаи худро мунаввар месозад, ин ояндаи худро умри дубора мебахшад ва мо ин фурсат маҳз дар замони истиқлолият ба мо даст дод. як нуктаи дигарро бояд қайд кунам ки дар воқеъ мо истиқлоле ки ба даст овардем ва ҳодисаҳое ки пас аз истиқлол, ман дар назар дорам ҳамон солҳои 92 асли гузашта, як нав хатареро эҷод кардам барои суқути ин истиқлол. аммо миллати мо ки дар замиру дар ниҳодаш фарҳангпарварию ваҳдатгароию сулҳсозӣ ки нофта буд, тавонистанд ки дар як муддати кӯтоҳ ҳамаи ҳамин мушкилотро, ҳамаи ҳамин низоъҳоро аз байн бубаранд. ин шабу рӯз замоне ҳаст ки мо давлат сохта истодем. 30 сол барои таърих як миҷа задан аст. 30 сол барои таърих як миҷа задан аст. аммо дар ҳамин айёми 30 сол мо корҳоеро анҷом додем ки бемисл буданд. шояд вақте ки мо атрофи ин рушду нумӯ сухан мекунем, баъзе нотавонбинони миллати мо, баъзе ҳазёнгӯён, баъзе душманони миллати мо ба тамасхул кашанд ҳамин андешаҳоро. ба хотири вокуниш нишон додан, ба хотири ҷавоб додан ба андешаи козибонаи эшон, ман мехоҳам ба далел инҷо сухан кунам. биёед назар меафканем вазъи иқтисоди Тоҷикистонро то солҳои 1999-2000
фақат пасравӣ буд. вазъи иқтисоду саноати тоҷикистонро аз соли 2000 ба ин ҷониб бинед. мо дар арафаи ҷанги шаҳрвандӣ буҷаи кишвари мо, вазъи иқтисодии мо ба сифр баробар шуд. ина ҳатто коршиносони байналмилалӣ таҳлил карда муайян намуда. 4 ҳадафи стратегӣ эълон шуданд ва барои дар ҳамин муддат ва барои таҳкиму тақвияту амалӣ сохтани ҳамин 4 ҳадафи стратегӣ бинед ҳазорҳо барномаҳо имрӯз қабул шуданд ки дар арафаи татбиқшавӣ қарор доранд ва натиҷаву маҳсули ҳамин пиёда кардани барномаҳои ҳукуматӣ, пиёда кардани ин 4 ҳадафи стратегӣ мо эҳсос мекунем, мушоҳида мекунем ки дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ бахусус аз соли 2000 ба ин ҷониб чӣ қадар дар Тоҷикистон иншоотҳои зиёди соҳаҳои гуногун аз ҷумлаи соҳаи иқтисод, саноат, фарҳанг, маориф дигар сохта ба истифода дода шуда истодааст. ва дигар чиза бояд қайд кунем ки бинед, агар масалан ман ҳамчун як нафар омӯзгор ки дар соҳаи маориф кор мекунам, ҳамин дар соҳаи маориф муваффақиятҳо аз замин то осмон фарқ мекунад. агар ба рақамҳо таваҷҷӯҳ кунед, бинед дар соли таҳсили 1990-1991 дар ҷумҳурии мо 13-14 мактаби олӣ буд. имрӯз наздики 40 мактаби олӣ дар ҷумҳурии мо амал мекунад. тахминан дар ҳудуди кишвари мо дар соли таҳсили 1990-91 300 000 нафар донишҷӯён таҳсил мекарданд. имрӯз мо тахминан бештар аз 290 000 донишҷӯ дар хориҷи кишвар дорем, танҳо дар хориҷи кишвар. албатта ин рушд аст, пешравӣ аст. ва баъзан мо мехонем, мешунавем тариқи воситаҳои ахбори омма ки ҷавонони мо дар хориҷи кишвар ихтироот мекунанд дар соҳаи техникаву технология. дар ягон олимпиадаҳо, озмунҳои байналмилалӣ, чӣ дар озмунҳои фаннӣ бошад, чӣ дар озмунҳои санъати мусиқӣ бошад, варзишӣ бошад, мақомҳои намоёнро ишғол мекунанд, ки албатта боиси ифтихори мост. ва ин навъи комёбиҳо ҳар сол қариб 2-3 маротиба ба мушоҳида мерасад. бинед шумо дар замони шӯравӣ мо ангушумор доштем. масалан агарам як назар афканем, Сайҳуми Раҳимова метавонем мисол овардан, Малика Собироваро метавонем мисол овардан, мо метавонем Зебунисо Рустамовро мисол бирем ки албатта дар давоми 70 соли шӯравӣ ангушумор буда. аммо шумо бинед мо дар замони соҳибистиқлолӣ даҳҳо Зебунисо Рустамова аллакай тайёр кардем, садҳо варзишгарону масалан донишҷӯёне тайёр кардем, ихтироъкороне тайёр кардем ки дар сатҳи ҷаҳонӣ обрӯ шарафи Тоҷикистонро баланд бардоштанд. ин нишонаи пешравӣ аст. бадхоҳони миллати мо бинед бо ҳар роҳи восита тариқи сомонаҳои иҷтимоии мо мушоҳида мекунем ки мехоҳанд бо чеҳраи дӯст дар дохили нохунак, дар замири мо, дар қалби мо алфози қабеҳи худшона, алфозе ки пажмурдагиро дар вуҷуди инсон ба вуҷуд меорад, ҷой кунанд. аммо бояд мо ҳеҷ вақт мардуми шарифи Тоҷикистон бояд ҳеҷ вақт нодида нагиранд ки имрӯз ҷанги иттилоотӣ аз ҳама навъи ҷангҳо бадтар аст. пешвои миллатам дар баромадҳои худ доим таъкид мекунад ки зиракии сиёсиро бояд аз даст надиҳем. имрӯз душман дар сурати дӯст мубориза бурда истодааст ва ин муборизаҳошон то раф шумо бинед шадидтар мешавад. чаро шадид мешавад? барои он ки мо рушд дорем. рушди мо, пешравии мо, ватандӯстии мо, комёбии мо, парчамбардории мо ин як зарба ба дили эшон мешавад. агар мо мехоҳем ки онҳоро маҳв кунем, агар мо мехоҳем ки онҳоро саркӯб кунем чун морони заҳоб, имрӯз бояд қадами созанда ба сӯи нур, ба сӯи саодат гузорем. албатта як масъалаи дигар аст. шунавандаи мо, тамошобини мо, ҷавонони миллати мо бояд ҳамин чиза эҳсос кунанд ки ҳеҷ давлати дунё бекамбудӣ намешавад. дар ҳар мамлакати дунё, сайёраи мо камбудӣ ҳаст. аммо таҳаммул кардани камбудӣ, аз миён бурдани камбудӣ бо меҳнат, ин вазифаи як нафару ду нафар нест, вазифаи дастаҷамъонаи миллати мост. мо барои рафъи ҳамаи ин камбудиҳо бояд аз як гиребон сар бароварда мубориза барем ва як камбудии ҷузъиро, як камбудии калон нишон дода дар вуҷуди дигарон, насли нав, ҷавонон ноумедиро, нобовариро бояд ба вуҷуд набиёрем. ҳоло бинед, иқбол як сухани хуб дорад, мегӯяд ҳарфи иқра ҳақ ба мо таълим кард, ризқи мо аз дасти мо тақсим кард. яъне гулшукуфии рӯзгори мо дар дасти мост. имрӯз ки баъзан мо алфози қабеҳ мегӯем, наумедиро дар дили ҳамдигарро мекорем, баракат дар зиндагии мо кам мешавад.
ба хотире ки баракатро ба даст биёрем, ба хотире ки ватанро бисозем, лоақал ҳеҷ коре ки намекунем, лоақал зарар нарасонем, лоақал як сухани бад накунем ба касе ва ба ёд биёрем. Таърих, устод Ғафуров мегӯянд ки таърих шамъи хотираҳост. Таърих ин намунаест аз гузаштаи рӯзгор ки мо аз он бояд таҷриба бигирем. Ба ёд биёрем солҳои аввали истиқлолро, чӣ рӯзу рӯзгор доштем. Масалан, мо насли мактабхони ҳамон солҳо будем. Ба чашми худ, ба чашми борони тиро медидем. Мо аз паси мағозаҳои нонфурӯшӣ навбат мепоидем. Ва имрӯз табдили норро бо нур бо чашми сар мушоҳида кардиму дидем. соли гузашта буд, ман аз назди театри опера балет ба номи устод Айнӣ мегузаштам. Анбӯҳи зиёди одамон он ҷо буданд. вақте ки наздиктар мешавам, навбат истодам барои харидани китоб. Шумо ёд доред, унҷо намоишгоҳи китоб мешуд. ҳамунҷа як нафар рӯзноманигори телевизиони Сафина мусоҳиба гирифт. Ман ҳамунҷа гуфтам ки бовар кунед, ин барои мо як фахр аст. рӯзе буд ки, соате буд ки миллати мо аз паси нон ҳамеха навбат меистод. ин фоли нек аст. имрӯз мо аз паси китоб навбат меистем. ин навбатистии мо ба дили нотавонбинони миллати мо зарбаи ҷонкоҳ аст. ин фоли нек аст. ин миллат ояндаи дурахшон дорад. бинед, ҳидоятҳои сарвари кишвар, ташкили як қатор озмунҳо, бахусус озмуни фурӯхи зубдонаи китоб аст ва ҷумла дигар озмунҳое ки ҳаст. майдони мубориза. шумо бинед, имрӯз миллат эҳсос мешавад ки оммавии рӯ ба китоб, рӯ ба маърифат овардан. яъне аллакай дарк кардан ин чиза. шумо бинед ки агар ки масалан дар ҳамин як озмуни фурӯхи зубдонаи фарз кардем 5 касу 6 касу ё 10 кас ҷой мегирад, соҳиби мукофотҳои пулию молӣ мешаванд, аммо ҳазор нафари дигар китобхон мешавад, мазмуну моҳияту мундариҷаи китобро огоҳӣ мешавад ва тамом дигар роҳаша пайдо мекунад, меравад ва дигар он қиссаи нотамоме ки хонда буд ва давом медиҳад. яъне оқибат чӣ мешавад? миллате ки ба илм рӯ меорад, мушкилот надорад. ҳоли як сухани Абдураҳмони Ҷомӣ аст, мегӯяд ки қулфкушои ҳама дарҳост илм. ва маҳзи илм, ҳоло агар таълимоти кулли динҳоро пеш назар биёрем, буддоияву ҳиндуияву ислому зардуштияву насрония, мегӯянд ки беҳтарини ибодат илм аст, омӯзиши илм аст. ва танҳо илм метавонад ки миллат ба инсон ба саодат бубахшад. яъне ана ҳамун масалан пешниҳодҳои сарвари кишвар, иқдомҳои роҳбари давлати мо тавонист миллати моро ба сӯи нуру, ба сӯи саодату, ба сӯи илму, ба сӯи маърифату, ба сӯи растагорию, ба сӯи озодӣ ҳидоят кард. имрӯз мо дар ҳамин роҳ рафта истодем. акнун ман фикр мекунам ки дар оянда ин насле мешавад ки боз ҳам аз миллат, аз арзишҳои миллӣ, аз арзишҳои фарҳангӣ дифоъ мекунад ва чун сарбози содиқи миллат дар ҳар ҷодае ки бошад барои миллату давлати худ меҳнат мекунад, мубориз мебошад. ташаккури зиёд. воқеан шумо инҷо андешаҳои ҷолибро иброз доштед, махсусан барои он нафароне ки имрӯз нисбати давлату миллати мо хушбин нестанд, барои мардуми мо яъне эҳсоси хусумат доранд, бадбинӣ доранд ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳамарӯза бо наворҳои гуногун, бо андешаҳои гуногун мехоҳанд ки миёни ҷавонон мағзшӯӣ дошта бошанд. таваҷҷӯҳи аслии онҳо ба ҷавонон аст. мехоҳанд ки ҷавононро ба андешаҳои худ водор намоянд, онҳоро аз паси худ бубаранд. вале имрӯз ба аъло эҳсос мекунем ки ҷавонони мо ҷавонони замони соҳиби истиқлолии мамлакат ҳастанд. онҳо шаҳди истиқлоли давлатии моро чашидаанд. ба роҳе ки онҳо мераванд, ин роҳи ростӣ аст, ин роҳи озмудашуда аст ва онҳоро ба қуллаи мурод мерасонад. ва дар озмунҳое ки шумо дар ин ҷо қайд кардед, ҳам Тоҷикистон ватани азизи ман, ҳам фурӯғи субҳи донои китоб аст. чӣ қадар ҷавонони мо як эҳсос доранд, чӣ қадар як талош доранд, чӣ қадар як хушбинӣ доранд нисбат ба ояндаи дурахшони худ, мехоҳанд ки пайваста илм омӯзанд, касб омӯзанд. ва албатта ин аз файзи истиқлол аст, ин аз файзи тавоноии мо аст, ин аз файзи умедбахш будани онҳо ба ояндаи дурахшони давлату миллати мо аст. нерӯи асосии пешбарандаи ҳар як ҷомеа дар воқеъ ҷавонон ҳастанд. шумо бинед, ман аз таърих як мисол биёрам. рӯзгори Заҳок.
рӯзгори заҳук як дар шоҳномаи фирдавсӣ ҳамин гуна як асотир аст ки заҳук дар китонаш мор дошту он морҳо мағзи сари одамонро мехӯрданд. Кадом одамон? Ҷавонон. ҳикматаша бинед ки дар ин аст, яъне дар ҳама давру замон душман мехоҳад ки мафкураи ҷавононро ба самти худ моил кунонад. ва имрӯзам ин ҳамин қувваҳое ки шумо гуфтед дар сомонаҳои иҷтимоӣ масалан суханпардозиҳо мекунанд, инҳо ҳамон морони заҳок ҳастанд. ва инҳоро гуфтам дар кор ки ба инҳо чандон таваҷҷӯҳ эътибори ҷиддӣ додан дар кор нест. Фақат эътибор ба он хотир додан дар кор аст ки ҷавоби қоттеу саривақтӣ бояд ба инҳо мо диҳем ҳар лаҳза. Инҳо ба мисли занбурӯғҳои баҳорӣ ҳастанд, ё ки ибораи дигар агар гуфтам мумкин бошад, ба мисли абри баҳорӣ ҳастанд. Инҳо мондагор нестанд. Инҳо ҳамаш мегузаранд, чунки муваффақ намешаванд. ҳеҷ нерӯи аҳриманӣ муваффақ намешавад. ин таҷрибаи таърихист. ва бояд дар ҳамин айёмҳои бисёр ҳассос ҷавонони мо, мардуми шарифи мо бояд ба ин гуна алфозу ба ин гуна суханоне дар дохили нохунак ва тандустона дода нашавем. дар зери ҳар як ниқоб як море ҳаст. дар зери ҳар як ниқоб як деве ҳаст, ки онҳо ҳадафи нопок доранд. ва душман дар шароити муосир дар воқеъ душман дар зери ниқоби дӯст меояд. имрӯз дигар асри 18 ва 19 нест ки бо шамшеру ханҷар инҷо биёяд. имрӯз ҳамон тавре ки шумо гуфтед мағзушӯӣ мекунанд, ҷанги иттилоотӣ дар сатҳи олӣ дар ҷаҳон идома дорад. ва барои ҳамин аз ин гуна душманоне ки зери ниқоби дӯст меоянд андеша кард. ва як сухани бедил аст, мегӯяд ки хиромиданҳои саёд макри шайтонӣ бувад бедил, ки хамхам рафтани саёд баҳри қатли мурғон аст. яъне инҳо хамхамравиҳошон баҳри қатли мурғон аст, на баҳри парвариши мурғон. ва аз ин хамхам рафтанҳо бояд андеша кард. ва як чиз дигар бояд қайд кунем ки таҷрибаи ҳамин 30 соли соҳибистиқлолиам нишон дод ки дар ҳама мушкилоти рӯзгори мо дар паҳлӯи мо давлати миллии мо буд. дар паҳлӯи мо пешвои миллати мо буд. бинед дар ҳама ҳолатҳо айёмҳое ки як мавридое мешуд ки масалан ягон фалокат, ягон бадбахтӣ дар рӯзгори мо ба вуҷуд меомад, ба ҷои он ки ин ҳамватанони мо ки дар хориҷи кишвар ба нерӯҳои мардумфиребона, ба нерӯҳои ифротию тафритӣ шомил шудаанду ба муқобили давлату ватану модари худ алфози қабеҳ мегӯянд, ба ҷои он ки як сухани негӯям, ба ҷои он ки роҳи ҳалли муамморо ба мо нишон диҳанд, баръакс тухми низо, кина, ҷудои андозиро миёни миллати худ, миёни ҳамватанони худ мекоранд. аммо бинед дар ҳамин айёмҳо дар паҳлӯи мо дастгири мо давлати мо буд. чанд маротиба мо медонем ки ҳатто ҳодисаҳои сиёсӣ, низоҳое ҳам ташкил кардан дар тоҷикистон ба вуҷуд овардан ба хотири амалӣ намудани ғаразҳои нопоки хеш, лекин мо зери сиёсати бисёр хирадмандона ва маърифатонаи сарвари кишвари худ тавонистем ки аз ҳамаи ин мушкилотҳо, аз ҳамаи ин вартаҳо берун бароем бе ягон зарари ҷиддӣ. ва ҳамаи ҳамин ҳам боз дарагазун медиҳад. ҳамаи ҳамин боз далели он ҳаст ки роҳи мо роҳи нур аст. мо бояд дар атрофи сиёсати хирадмандонаи сарвари мамлакати худ бояд муттаҳид шавем. ва яроқи мо бояд сухани неки мо бошад. силоҳи мо бояд сухани сабзу созандаи мо бошад. ба ҳар нафаре ки чӣ дар хориҷ аст, чӣ дар дохил аст, сухани нодуруст мегӯяд, сухани наумедкунанда мегӯяд, бояд саривақт ба он ҷавоби қотеъ, ҷавоби қонеъкунандаро арзонӣ дорем нисбаташ. ин ватандӯстӣ аст. ин саодату ин пирӯзие ки то имрӯз миллати сарбаланди мо ба он ноил гардид дар иттифоқии мо буд. ва мо ҷомеаеро тавонистем бунёд карда бошем ки пояҳои он аз ахлоқу маърифат аст. ва мо ба шумо ташаккур мегӯем ба хотири ибрози андешаҳо, ба хотири иштирок дар барномаи мо. албатта силсила суҳбатҳо хоҳад буд. мо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи файзи истиқлол низ вобаста ба дастоварду вобаста ба музаффариятҳои миллати соҳибтамаддуни тоҷик суҳбат хоҳем кард. хуш омадед. тамошобинони иззатманд, ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо буданд омӯзгори донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Давлатшоҳ Маҳмудзода.
در همینجا صحبت ما به انجام میرسد. تا برنامه‌های دیگر سربلند و موفق باشید.